برای گذشتن گرانیت از مسکو تا قزاقستان کمپانی ما برای شما شما را برده ساق سلامت و میارن ماشین‌های زمانوی دارای وای فای بپل خوبی کمپانی دارن است که شما را برای گرفتن حجت‌ها هم کمک میکنه شخصی که اینا این کانال ببیند گپ زنم 500 روبل سکیتکا نمرش در روی اکران حتما زنگ زنید. салом алейкум бародаро додаро хоҳаро хуш омадем ба канал. имрӯза навор баъри бародарои ғарибе ки бисёр хоҳиш карданд мошиношона марҳамат пешкаш мекунем ва бародарое ки мошини фурӯшӣ доранд метавонанд бо тариқи вайбер ватсап ба мо равон кунанд ва аз шахсоне ки мехоҳанд ки мо каналошона реклама кунем ё ин ки компанияшона метавонем ба ҳамин номер ба ҳамин рақамҳо ба мо нависем. мерем видеоро тамошо мекунем ва лайки бобогира фаромӯш намекунем. бародаро рафтем. мерседеси фурӯшии соли бароришиш 1994 мотори 1.8 коробка механик бензин мошин дар шаҳри туз қарор дорад. нархш боша 27500 сомонӣ. номерош барои занг задан +7 921 633 7097 бо тариқи вайбер имо метавонем ба ин бародар занг занед ва харидорӣ кунед. мошин алиш мешавад ба Opel Astra G. мошини фурӯшии соли бароришиш 1989 моторш 1.8 дизел коробка механик мошин дар шаҳри данғара қарор дорад. нархш боша бародаро 13000 сомонӣ. бо гап мезанем як дар дора бародаро зажиганиш тамом шидагиай. номерош барои занг задан +992 933 5097 57 номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. салонош боша бародаро кожнея. бисёри бародаро нависанд ки фақат шумо Opel Mercedes хаҷибека мегирен. ина марҳамат бародаро. Toyota Corolla соли бароришиш 2010 сол мотори 1.8 коробка автомат газ бензин мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархш бошад 95000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 988 3341 номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. 9 моҳ шидае ки дар ширкати рашт таксӣ кору фаъолият мекунад. бародаро як бародар хост ки мо ҳамин объявление партоем мехоҳад ки аренда бигирад мошина 3-4 моҳа Astra G, Mercedes сечка объёмни ё ин ки Chevrolet Cruze ё ин ки Astra 8. номерош 8965 304 9452 мошин дар тоҷикистон боша. бародаро метавонед занг занед касе ки агар мошина аренда бита ба ҳамин бародар. Mercedes-Benz соли бароришиш 1999 мотори 1.8 коробка механик газ бензин мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. дар ҳолати бениҳоят хубай срочно фурӯхта мешавад. алиш намекунад. газ евро 4 дорад. бародаро нархш боша 59000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 918 62 1901 номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. бародаро ҳатман дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. аз ҳама бародаро хоҳиш ва видео то охир тамошо мекунем. бародаро марҳамат бародаро. Lada Priora соли бароришиш 2015 сол коробкаш механик бензин мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархш боша бародаро 43000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 907 33 91 91 номерои тоҷикистонанд. шахсоне ки харидоранд метавонанд занг зананд. мошин дар сатҳи баланд қарор дорад. шахсоне ки харидоранд ҳатман ба ҳамин номерои бародар занг бизанед.
якчанд бародаро хостанд ки Opel Хаҷибека ба навор бигирем. Ина марҳамат Opel Хаҷибек соли барориши 1997, мотори 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархш бошад 31000 сомонӣ. Номерош барои занг задан +992 501 501 450. Номерои Тоҷикистонаш. Шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд бародаро. Opel Astra соли барориши 1999, мотори 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархш бошад 32000 сомонӣ. Номерош барои занг задан +992 988 82 58 82. Номерои Тоҷикистона. Шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд бародаро. Opel Vectra соли бароришиш 1996, мотори 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дар ҳолати хуби техникия. Нархш бошад 25000 сомонӣ. номерош барои занг задан 901 51 0040. номерои Тоҷикистонаш. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд бародаро. якчанд бародаро хостанд ки Opel Astra J ранги сафедша ба навор бигирем. ина марҳамат Opel Astra J соли бароришиш бошад 1999, мотори 1.6, коробка механик, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархш бошад бародаро 36000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 918 79 56 05. номерои Тоҷикистонаш. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд бародаро. Opel Хаҷибек соли бароришиш 1998, мотори 1.6, коробка механик, газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархш бошад бародаро 21500 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 908 83 66 61. номерои Тоҷикистонаш. шахсоне ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд бародаро. якчанд бародаро хостанд ки мо Opel Astra J солҳои навша ба навор бигирем. гуфтанд ки шумо фақат мусиркара ба навор мегирен. ина марҳамат Opel Astra J соли бароришиш 2003 сол, мотори 1.6, коробка механик, бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархш бошад 48500 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 903 66 00 56. номерои Тоҷикистонаш. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд бародаро. Opel Хаҷибек соли бароришиш 1993, мотори 1.6, коробка механик, бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархш бошад 20000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 903 77 79 04. номерои Тоҷикистонаш. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд бародаро. Opel Хаҷибек соли бароришиш 1992, мотори 1.6, коробка механик, газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад бародаро. нархш бошад 14500 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 909 09 94 92. номерои Тоҷикистонаш. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд бародаро. Opel Astra J соли бароришиш 1999, мотори 1.6, коробка механик, бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархш бошад 33000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 900 05 90 08. номерои Тоҷикистонаш. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд бародаро. марҳамат Mercedes Сечка соли бароришиш 1998, мотор DV5, коробка механик, газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархш бошад бародаро 55000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 887 00 00 61. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд.
ماشین در حالت بنیهایت خوبه. به همتون برادر توصیه میتم کسی که خریداره حتما همین ماشین از زنگ زده و خریداری کنم برادر. با خواهش یک چند برادر خواستن که ما اوپل خجیبک به نوار بگیریم. اینا مرحمت اوپل خجیبک سالی برارشش 1997 موتور 1.6 коробка مکانیک گاز بنزین. ماشین در شهر دوشنبه قرار دارد. نامرش برای زنگ زدن پلوس 992 882 22 67 67. نرخش باشه برادر 38000 سومانی. ماشین در حالت بنیهایت خوب قرار دارد. شخصانی که خریدارن میتوانند به همون نامر زنگ زنن برادرها. حتما در کانال پادپیسات کنین، در ویدیو لایک مونین و ویدیو را تا آخرش تماشا کنین برادرها. مرسدس سچکا سالی برارشش 1994 موتور 2 коробка автомат بنزین خالی. ماشین در شهر دوشنبه قرار دارد. نرخش باشه برادر 37000 سومانی. نمرش برای زنگ زدن پلوس 992 918 98 54 94. نمره تاجیکستان. شخصایی که خریدارن میتوانند زنگ زده و خریداری کنند. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. شخصانی که خریدارن میتوانند زنگ زنند برادرها. مرسدس بنز سالی برارشش 1999 موتور 2.3 коробка автомат گاز بنزین. ماشین در شهر دوشنبه قرار دارد. نرخش باشه برادر 65000 سومانی. نمرش برای زنگ زدن پلوس 992 555 555 430. نمره تاجیکستان. شخصی که خریدارن میتوانند زنگ زنند.